салом, эй ки диламро ба нур пайвастӣ. салом, эй ки аз таҷаллият ҷаҳон зебост. салом, эй ки сукутат сукути кавкабҳост. салом, эй ки садоят садои боронҳост. аз руди зарафшон, аз лаъли бадахшон, аз ҳисори зарнисор ва аз хатлони бостон бароятон дуруду салом, бинандагони азиз, гиромӣ ва ҳамешагии телевизиони Баҳористон. бозам шаб чодари пур аз ситораи хешро ғун кард ва бозам як субҳи пурсафо ва падид омадани нурҳои заррини офтоб ба хонаву кошонаамон бароямон даст дод, то мо боз рӯ ба рӯи ҳам гардем дар барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. албатта, агар ҳамин даму соат чун худ як субҳи пурсафо аст, орзуҳои ҳар яке мову шумо амалӣ гардад, пас орзуи мо ин аст ки ҳамеша шумо бинандагони азиз сиҳат, саломат, сарбаланд ва муваффақу комёб бимонед. мегӯянд ки мусиқӣ забони байналмилалиест ки ба тарҷума ниёз надорад. пас суруд ин ифшо намудани меҳру муҳаббат ва садоқату рафоқат байни инсонҳо мебошад. пас бинандаи азиз, айни замон як суруди ҷаззобу дилнишинро гӯш мекунем ва сипас бозам бармегардем ҳамроҳ барномаи дӯстдоштании Сафои саҳарро идома медиҳем. марҳамат. эй ҳамватанон, ҷони ману ҷони шумо, дасти талаби ман асту домони шумо. бо шукру сипоси Тоҷикистони азиз, хонам ғазали қалби ғазалхони шумо. خانم غزلی قلبی غزل خانی شما. گندم لالا میاری گندم لالا اهلالایی. ای دوست ببین تو کشوری گلهارا گلهارایی.
бинандагони азиз боре ҳам фикр кардаед ки ба ғайр аз тамошои барномаи субҳгоҳии сафои саҳар инчунин хӯрдани қаҳва боз чӣ чизе метавонад дар субҳгоҳон барои мову шумо лаззат бубахшад? ба ғайр аз нӯшидани қаҳва боз метавонад шириниҳои гуногун таби мову шуморо болида гардонад. Албатта шириниҳоро барои мо кӣ мепазанд? Бонувони кадбонуву чирадаст. Пас бонувони азиз, барои осон намудани кори ҳар яки шумо дастурамалро тамошо мекунем, албатта аз саҳифаи навбатии барнома ки ном дорад Субҳона. Ин саҳифаи навбатии барномаро бо диққат тамошо мекунем ва боз аз тарзи тайёр намудани як хӯрдани болаззат бархурдор мегардем. Марҳамат. субҳатон бахайр тамошобинони ҳамешагии телевизиони Баҳористон. Дар идомаи барномаи Сафои саҳар мо тасмим гирифтем то ба шумо тарзи омодасозии чунин хӯрданиро ки шаклан хеле иштиҳоовар ва болаззат аст нишон диҳем. сараввал 2 стакон биринҷро гирифта онро пурра шусту шу медиҳем. даруни тоба каме равғани растанӣ ва равғани маскаро андохта то гарм шудани онҳо мунтазир мешавем. Акнун бошад биринҷро даруни равған каме сурх карда ба он обро илова мекунем. барои хубтар омодагардии биринҷ рӯяшро мебояд маҳкам кард. даруни равған пиёз, гӯшт, карам, қаламфури булғорӣ ва серпиёзро сурх карда ба он дилхоз забудаҳоро илова мекунем. маҳсулотҳои сурхшуда обро андохта ба муддати ним соат онҳоро меҷӯшонем. акнун табақро гирифта як тарафи он биринҷ ва тарафи дигар шӯрбои тайёр кардаамонро мегузорем. хӯрдании мо омода гашт. кӯдакон дунёи моянд. кӯдакон имрӯзу фардои мо ҳастанд. кӯдакон ҳастанд ки дар лабони мо ханда ҳаст ва ҳамеша дар хонаи мо хушиву хурсандӣ ҳувайдо мебошад. кӯдакон давомдиҳандаи насли инсонӣ ҳастанд. бинандагони азиз, чун дар арафаи таҷлили рӯзи байналмилалии кӯдакон қарор дорем, мехоҳем чанд сухане дар бораи давомдиҳандаи насли инсонӣ кӯдакон ҳарф зада бошем. албатта имрӯзҳо зиёде аз кӯдакон дар фазои ободу озоди кишвари зебоманзари Тоҷикистон умр ба сар мебаранд ва онҳо хушбахттарин кӯдакони сайёра ҳастанд, агар бигӯем хато намекунем. имрӯз дар фазои ободи Тоҷикистон кӯдакон таҳсил мекунанд, кӯдакон бозиву фароғат мекунанд ва кӯдакон ҳастанд ки имрӯз насли Тоҷикистон хушбахту сарбаланд ҳастанд. пас бинандагони азиз, волидони гиромӣ, ҳамеша бояд мо кӯшиш намоем ки кӯдаконро дар ҷодаи ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ тарбия намоем ва бозам кӯшиш ба харҷ бидиҳем ки дар онҳо ҳисси баланди хештаншиносӣ рушду равнақ биёбад.
тамоми он дустрояконе ки ин лаҳза назди оинаи нилгун нишастаанду барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳарро тамошо мекунанд, рӯзи байналмилалии кӯдакон пеш аз ҳама бароятон муборак бошад. Бозам кӯдакони дустрояк кӯшиш намоед ки таҳсили худро хуб ба анҷом расонед ва дар оянда шахсоне бошед ки дар ҷомеаи имрӯз мавқеи хешро пайдо намоед. хушбахтӣ, сарбаландӣ ва тамоми хурсандӣ ва ҳатто кӯчактарин хушбахтии зиндагӣ маҳз насиби шумо бошад. ҳамасола 1 июн рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон ҷашн гирифта мешавад. рӯзи ҳифзи кӯдакон яке аз қадимтарин ҷашнҳои байналмилалӣ буда, аз соли 1950 дар тамоми ҷаҳон ҷашн гирифта мешавад. қарори гузарондани онро Федератсияи байналмилалии демократии занон моҳи ноябри соли 1949 қабул карда буд. Созмони Милали Муттаҳид ин ташаббусро дастгирӣ намуда, ҳифзи ҳуқуқ, ҳаёт ва саломатии кӯдаконро яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти худ эълон кард. соли 1959 Созмони Милали Муттаҳид Эъломияи ҳуқуқи кӯдакро қабул кард, ки дар он падару модарон, мақомотҳои давлатӣ ва маҳаллӣ, ҳукуматҳо ва ташкилотҳои ғайриҳукуматӣ даъват карда шуданд, ки ҳуқуқу озодиҳои кӯдаконро эътироф намоянд ва барои эҳтироми ҳуқуқҳои кӯдак кӯшиш кунанд. эъломия танҳо дорои хусусияти машваратӣ буда қувваи ҳатмӣ надошт. ҳуҷҷати аввалин ва асосӣ, ки дар он ҳуқуқҳои кӯдак дар сатҳи ҳуқуқи байналмилалӣ баррасӣ шуданд, конвенсия дар бораи ҳуқуқҳои кӯдак мебошад, ки аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид 20 ноябри соли 1989 қабул шудааст. ҷумҳурии Тоҷикистон конвенсия дар бораи ҳуқуқҳои кӯдакро соли 1993 қабул кард ва ӯҳдадориҳоро барои амалӣ намудани принсипҳои дар конвенсия қайд шуда ба зимма гирифт. дар кишварҳои мухталифи ҷаҳон кӯдакон бо хатарҳои гуногун дучор мешаванд, ки аз онҳо муҳофизат кардан лозим аст. рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон ин пеш аз ҳама ёдрасӣ ба калонсолон дар бораи зарурати эҳтироми ҳуқуқи кӯдакон ба зиндагӣ, озодии ақида ва дин, таҳсил ва фароғат мебошад. дар бисёр кишварҳо рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон бо чорабиниҳои гуногун таҷлил мешавад, ки ҳадаф аз он ҷалби таваҷҷӯҳ ба вазъи кӯдакон дар саросари ҷаҳон мебошад. чорабиниҳои фароғатӣ бахшида ба ин ҷашн аз барномаҳои гуногун, намоиши рақсҳо ва саҳначаҳои ҳаҷвӣ, қироати шеъру сурудҳо, бозиву озмунҳои гуногун иборатанд. қайд кардан ба маврид аст, ки рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон парчами худро низ дорад. дар фони сабзи дурахшон, ки рамзи ҳамоҳангӣ, афзоиш ва ҳосилхезӣ аст, муҷассамаҳои кӯдакон бо рангҳои сафед, зард, сурх, кабуд ва сиёҳ атрофи тасвири сайёраи Замин чарх мезананд. ҳамаи кӯдакони ҷаҳонро бо рӯзи байналхалқии ҳифзи кӯдакон табрику таҳният намуда, ба онҳо пеш аз ҳама саломатӣ, хушбахтӣ ва осмони софу беғуборро хоҳонем. аз замони пайдоиши насли инсонӣ шуури инсон бисёр ҳам хуб буд ва бо гузаштани замонҳо шуури инсоният боз ҳам рушду равнақ ёфт ва инсонҳо ҳамеша кӯшиш мекарданд ки барои рӯзғори хеш, барои гузарондани рӯзи хеш тамоми меваву сабзавотро парвариш намоянд ва барои рӯзу рӯзгори хеш истифода намоянд. албатта дар замони имрӯз боғбонҳо кӯшиш менамоянд ки ниҳолҳоро хуб парвариш кунанд ва барои оне ки дар 4 фасли сол мо инсонҳо аз меваву сабзавот танқисӣ накашем, онҳо ҳамеша
пай заҳмат қарор доранд. албатта бинандагони гиромӣ, бисёре аз мову шумо хӯрдани донагиҳоро дӯст медорем, барои мисол бодом, писта, донаи зардолу ва ғайраҳо. ва фикр мекунам ки дар назди оинаи нилгун ҳастанд нафароне ки нишаста барномаи субҳгоҳии Сафои саҳарро тамошо намуда истодаанд ва дӯстдорони хуби мавиз низ ҳастанд. бинандагони азиз, бисёре аз шумо ба фикрам маълумоти хубу амиқ доред ки мавиз аз ангури хушкшуда ба вуқӯъ меояд ва бисёре аз инсонҳое ҳастанд ки мавизро дӯст медоранд, вале на ҳамаи онҳо аз хусусиятҳои шифобахшии он бархурдор ҳастанд. пас бинандагони азиз, айни замон саҳифаи навбатии барномаи субҳгоҳии Сафои саҳарро тамошо мекунем ки дар он дар бораи маълумотҳои фоидаовар ва зарарноки мавиз барои шумо пешниҳод мегардад. ин саҳифаи навбатии барномаро хуб тамошо мекунем ва бозам маълумотҳои хешро бештар менамоем. صبح بخیر بینندگان عزیز. در این بخش ما به شما یک چند خصوصیت‌های شفابخشی مویز را پیشنهاد می‌نماییم. مویز میوه خشکی فایده بخش و سرغذا می باشد که از انگور تیار کرده می شود. استعمال مویز یکی از اصولهای طبابتی قدیمه می باشد. ترکیب آن از ویتامین‌های گروه B، C و مینرال‌های گوناگون به مانند آهن، کالی، کلسی، فسفر و آنتی اکسیدان بای است. مینرال اساسی مویز آهن می باشد و استعمال آن به معالجه بیماری کمخونی مساعدت می کند. مینرال های باقی مانده مویز تاثیر خود را به ارگانیسم انسان می رسانند. گروه ویتامین های B حالت سیستم های عصب را معتدل می کند. مویز مواد سرکالری می باشد. ترکیب مویز از فروکتوزه و ساخاروزه بای است. 100 گرم آن به 320 کیلوکالری برابر است. از این رو نفرانی که به وزن خود اهمیت می دهند و شخصانی که گرفتار بیماری دیابت قند هستند باید از استعمال مویز دست کشند. در وقت خریداری مویز به دمچه‌اش اهمیت دهید. اگر دمچه‌اش کنده باشد خریداری نکنید، زیرا مویز شیره خود را گم کرده است و صفتش پست شده است. هر یک انسان در خود خصلت‌های خوب و نجیب را دارا میباشد و فکر میکنم که یک خصلتی که زیاد از کودکان در خود آن را دارا میباشند این حس کنجکاوی آنها است. بسیاری از کودکانی هستند که کنجکاو هستند و پیوسته میخوان معلومات‌های خویش را دایر به این و یا آن نمودی موضوعها بیشتر گردانند. پس بینندگان عزیز، ما نیز همین خصوصیت فرزندان شما رو به نظر گرفته در برنامه صبحگاهی صفای سحر صحیفه را جا دادیم که آن نام دارد دلیل‌های جالب. با تماشای این صحیفه نوبتی برنامه شما می توانید هم دلیل‌های جالب را تماشا نماید، به خود معلومات بگیرید و بازم در خود آن همان حس خوبی کنجکاوی را رشد و رونق بدهید. مرحمت، این صحیفه نوبتی برنامه منظور شماست. با دقت یک جایه میبینید. صبح بخیر تماشابینان عزیز. بخشی دلیل‌های جالب را تقدیمتان می‌سازیم. در صحیفه نوبتی برنامه باز شما را با یک چند دلیل جالب آشنا می‌سازیم. آیا می‌دانید که در وقت عطسه زدن فعالیت تمام عضوهای بدن حتی دل به یک لحظه منع می‌شوند؟
қариб нисфи аҳолии замин барфро танҳо дар расмҳо дидаанд. дар чин омӯзгорон иҷозат медиҳанд, ки хонандагон дар синф давоми 20 дақиқа хоб кунанд, то ки фаъолияташон хубтар шавад. оё медонед, ки агар ягон корро давоми 21 рӯз ҳар рӯз иҷро кунем, пас ин ба як одат табдил меёбад. дар як рӯз хун дар организми одам масофаи 19312 километрро давр мезанад. оё медонед, ки одам дар давоми умри худ 35 тонна хӯрокро истеъмол мекунад. оё медонед, ки устухонҳои одам аз пӯлод 5 маротиба қавитаранд. бадани одам 60% аз об иборат аст. чун нодонон на дар банди падар бош, падар бигзору фарзанди ҳунар бош. воқеан ҳам бинандагони азиз, ҳунар воситаи хубест барои пайдо намудани обрӯю манзалат байни омма барои ҳар як инсон. танҳо ҳунар аст, ки чун чашмаи поянда ва чун ганҷи зоянда барои инсонҳо хидмат менамояд. воқеан ҳам дуруст аст, ҳар он нафаре ки соҳиби ҳунар аст, дар ҳеҷ як давру замон наметавонад хорӣ бикашад. ва яке аз ҳунарҳое ки бисёр ҳам хуб аст ба ҳолати рӯҳиву равонии инсонҳо метавонад манфиате бахшад ва бисёр як ҳунаре ки нозукиро талаб мекунад, ин парвариш намудани растаниҳо мебошад. бинандагони азиз, воқеан ҳам коре ҳаст, ки диққатро талаб мекунад, як амале аст, ки нозукиро меписандад ва агар пайхас намуда бошед, на ҳамаи растаниҳо танҳо бо нарм кардани бехи онҳо ва об додан ба решаи онҳо метавонанд намо кунанд. ҳастанд рустаниҳое, ки бо расидани шуоҳои офтоб парвариш меёбанд ва ҳастанд растаниҳое, ки тамоман обро дӯст намедоранд ва ҳангоме ки ба решаи онҳо зиёд об мерасад, онҳо метавонанд ба пӯсиш ва ба хушкшавӣ шурӯъ намоянд. аз ин рӯ, бинандагони азиз, агар шумо дар замини назди ҳавлигии худ ин ва ё он намуди растаниҳоро парвариш менамоед, пас фикр мекунам, ки тамошои саҳифаи навбатии барнома ба манфиати кор аст. шумо метавонед ин саҳифаи навбатии барномаро тамошо намоед ва боз ҳам бо зеҳни хубу қавии худ аз тарзи парвариш намудани як растании дигар бархурдор гардед. марҳамат.
барои шахсияте ки зебои дӯст аст, зебои офар аст ва ҳамеша кӯшиш менамояд ки зебоиву мӯъҷизоте офарад, ҳеҷ баҳонае вуҷуд надорад. ҳастанд шахсоне ки тамоман лаёқати рангдӯстдориро надоранд. ҳастанд шахсоне ки тамоман ба рангҳо ба интихоби онҳо сарфаҳм намераванд. вале барои рассом ҳатто як қалам ва як пораи коғаз басанда аст ки дунё зебоиро дохили он ғунҷонда тавонад. танҳо рассомон қодиранд ки зебоӣ биёфаранд ва бо ин васила ҳамаи мо инсонҳоро дар ҳайрат гузоранд. пас дӯстони азиз, ҳар он нафаре ки дунёи зебои рассомӣ аст, ҳар он нафаре ки сару кор дорад бо рангҳои гуногун, бо мӯйқаламу коғазҳо. ин саҳифаи навбатии барнома ки ном дорад мӯъҷизаи рангҳо маҳз барои шумост. ин саҳифаи навбатии барномаро тамошо мекунем ва бозам аз тасвири як манзараи зебову назаррабо бархурдор мегардем. айни замон назди экранҳо нишинед ва баробари наворе ки айни замон пешниҳоди шумо мегардад, шумо низ кӯшиш намоед ки шурӯъ кунед ба тасвири боз як расми хубу ҷолибу диданӣ.
ханда ҳам доруст инсонро табобат мекунад, мегӯянд дар урфият. Воқеан ҳам ханда умри инсонро дароз мекунад ва ханда воситаи хубест, ки мушакҳои рӯи инсон ба ҳаракат дароянд ва инсон то ҳамеша зебову ҷавону солим бимонад. Бинандагони азиз, мо аҳли эҷоди барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар дӯстдори он ҳастем, ки ҳамеша дар лабони шумо ханда ҳувайдо бошад ва ҳамеша хурсандӣ асири қалбҳои нозуку зебои шумо бошад. Аз ин рӯ айни замон саҳифаи навбатии барнома, ки саҳнаи ҳаҷвӣ ном дорад, бо ҳам мебинем, бо ҳам механдем ва дар ин дунё бозам кӯшиш менамоем, ки ҳамеша таби хешро болида нигоҳ дорем. Марҳамат, якҷоя тамошо мекунем ва албатта якҷоя механдем. Бачаҷон, дарсҳо чӣ хел? Вазифаҳо душвор не? Не, падарҷон, осон, тамоман осон. Осон? шери ман ба падарат рафтагӣ. Офарин. Алло? Алло, Ҷоҳонгир, ту тайёр? ҳа, ман тайёр. Офарин, манам тайёр. Чикор карда истодаӣ? Дарс тайёр карда истодам. Чӣ хел дарс тайёр карда истодаӣ? Бо дурбин? Ҳа, бо дурбин. Яъне чӣ хел? Аз дафтари ҷаҳонгиру пайдо карда истодам. Дафтари ҷаҳонгир? Чӣ хел дафтари ҷаҳонгир? Ҷаҳонгир куҷост? Дафтараш куҷост? Нафаҳмидам. Дар он ҷост. Бо даст тайёр мекардааст.
дар шаби тор дар он вақте ки чароғ набуд зане роҳ мерафт ва ногаҳ дар пеши пои худ чизеро мебинад ки он ялақост мезад ва медурахшид ва он зан бетоқат мешавад ва мехоҳад бубинад ки дар назди пои ӯ чӣ чизе аст ки зиёд медурахшад ва аз кисааш як коғазеро мебарорад ва он коғазро оташ мезанад то ин ки дар равшании он коғаз бубинад ки чӣ чизе назди пои ӯ истодааст ва ҳангоме ки дар равшании он коғаз пеши пояшро мебинад дар назди пояш як тангаи истодааст ва он коғазе ки гирёнаш карда буд аловаш дода буд ки дар равшаниаш ҳамон тангаро бубинад ин худ як пули калон ба монанди имрӯз аст ва он зан бозам пушаймон мешавад ва ҳасуд мехӯрад ки ман чӣ чизеро барои чӣ чизи беарзише имрӯз оташ задам. Пас бинандагони азиз бозам аз ин ҳикоя бармеояд ки ҳамеша инсонҳо бояд кӯшиш намоянд ки ба пеш бираванд, ҳамеша инсонҳо кӯшиш намоянд ки вақти хешро дар ана ҳамин лаҳзаву соат ғанимат шуморанд. Барои корҳои беҳуда, барои суханҳои беарзиш ҳеҷ гоҳ диққат ҷалб нанамоянд ва ҳамеша роҳ пеш гиранд барои расидан ба қуллаи муваффақият. Воқеан ҳам дуруст аст, дирӯз барои мо таърих буд, имрӯз барои мо тӯҳфаи яздонӣ ва фардо асрори ноаён. Пас бояд чӣ кор кунем? Танҳо ба хотири имрӯз зиндагӣ кунем. Танҳо ана ҳамин рӯз талош варзем то бирасем дар ҷодае ки мо орзуяш мекардем. ҳамон орзуҳои мо, ҳамин зиндагие ки имрӯз дорем шояд дирӯз барои мо орзу буд. Пас дӯстони иззатманд ҳамеша ба хотири худ зиндагӣ мекунем ва ҳамеша кӯшиш менамоем ки барои обод гардонидани ин диёри сарсабзу хурраму ободу зебо Тоҷикистони азиз талош варзем. Ин ватани нозанинро дӯст медорем ва ҳамеша баҳри поянда мондани дӯстӣ байни мо инсонҳо хеш талош меварзем. Бинандагони азиз, таи чанд лаҳзае ки бо шумо будем дар барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар ва фикр мекунам бо пешниҳоди ин барнома мо тавонистем каме ҳам бошад таъби шуморо болида намоем. Агар чунин аст, пас мо чун кабутарони хушбахт дар самои зебоӣ парвоз хоҳем кард. Бо умеди сарбаландӣ, комгорӣ ва обод мондани Тоҷикистони азиз бо шумо хайру хуш мекунем. То субҳи дигар, хайр.